салом мухлисони Барселона, чӣ ҳол доред бародаро? Соли 2019 дастаи каталонӣ бо ғолибият анҷом расонид ба Алавес бо ҳисоби 4-1. Ҳамаи шуморо бо ин ғолибият муборакбод мегӯям. имрӯз ман мехоҳам ба шумо интервюи тренери даста Эрнесто Валверде ва якчанд бозингаронро баъди бозии шабина нишон диҳам ва аз хабарҳои тару тозаи Барселона гап занам. Агар мухлиси Барселона бошед, то ҳатман дар канал обуна шав ва зангулачаро зер кун ки аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаатон бехабар намонед ва лайки қиматбоҳои худро аз ёд набарор ки ин чиз барои пешравии канал муҳим аст. пеш аз сар кардан мехоҳам фаҳмам то чанд дараҷара шумо дар бораи Барселона маълумот доред. дар состави Барселона ки тезтара хетрик кардааст? аввалишда ба саволи видеои пешина Иброҳим Холов ҷавоб дод. мо якум таймро хеле хуб гузаронидем. аввали дуюм тайм пуршиддат гузашт, аз ҳамин сабаб гол сар додем. баъди задани сеюм гол мо ором шудем. месси метавонад аз ҳичи гол созад. ман хеле хурсандам ки ин хел бозингар дар дастаам дорам. ин моҳ барои мо камтар мушкил буд. мехостем пеш аз истироҳат бо ғолибият равем. аз сабаби доштани позашиникҳои дараҷаи олӣ ман метавонам дар ҳар бозӣ онҳоро иваз кунам, гуфт Валверде. мо дар рафти бозӣ каме шубҳа доштем, аммо онро ба ғалаба овардем ва аз ин чиз хеле хурсандем. вақте ки ҳамаи чиз аз рӯи нақша намегузарад, он қадар хуб нест, вале баъдан мо бозиро ба ӯҳдаи худ гирифтем. ман худро дар даста хеле хуб ҳис мекунам, вале мо бояд боз беҳтар шавем то ин ки ҳамаи трофеиҳоро ба даст биёрем. ба мисли солҳои гузашта ман мехоҳам ғолиби ҳамаи трофеиҳо шавам, гуфт Алба. мо мехостем тезтара гол занем то ин ки ритми бозиро ҳис кунем. хеле бозии хуб гузаронидем. акнун вақти омадааст ки истироҳат кунем. мо 2 рӯз пеш бозӣ доштем, барои ҳамин мушкил буд имрӯз бозӣ кардан. месси бозингари беҳтарини ҷаҳон аст. мо дастаи беҳтарин ва бозингари беҳтарин дорем. вақте ба дастаи ёрӣ лозим аст, дар он вақт месси нақши худро бозӣ мекунад, гуфт Гризман. дӯстон, сарпарасти видеои мо компанияи 1x мебошад. онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунад, балки Барселона ва чемпионати Италияро. барои пешравии канали Барса TG дар ссилка комментария буда даромада, бо промокоди GAYUROV соҳиби 6500 рубл шавед. имконоти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. акнун мегузарем ба хабарҳо. позашиники Барселона Артуро Видал метавонад карьераашро дар Интер давом диҳад. ба хабари La Gazzetta dello Sport, тренери асосии Интер Антонио Конте меҳисобад ки Видал ин трансфери асосӣ мебошад дар моҳи январ ва он метавонад ба даста ёрӣ расонад. дар ин маврид Видал аз нақши худ дар Барселона розӣ нест. Барселона ба варианти фурӯши Видал дар он вақт нигоҳ мекунад ки аз фейрплеи молиявӣ санҷида шавад. дастаи каталонӣ мехоҳад бозингари 32-солаи чилиявиро бо нархи 20 миллион евро фурӯшад. барои онҳо хуб мешуд агар ин трансфер зимистон рух диҳад, вале Барса боз тайёра Видалро ба иҷора диҳад бо хоҳиши харидан дар оянда. хабар аст ки Видал ба агенти худ вазифа дод ки ба кофткоби дастаи нав шавад ва гузаштан ба Интерро рад намекунад. пешакӣ хабар буд ки Видал бо хоҳиши худ тренировкаро пеш аз бозӣ бо Реал тарк кард, вақте фаҳмид ки аз аввали дақиқаҳо ба майдон намебарояд. дар ин сезон Видал дар состави Барса 12 бозӣ гузаронда дар Ла Лига 5 гол задааст. Барселона мехоҳад ҳимоятгар Нелсон Самедуро фурӯшад, хабар медиҳад Мундо Депортиво. ба хабари сомона директори варзишии Барса Эрик Кабидал аллакай барои Самеду дастаи нав кофта шудааст. ба ғайр аз ин Барселона мехоҳад ҳимоятгари дигари худро Муса Вагероам фурӯшад ки ӯ ин тобистон аз дастаи дуюм ба дастаи асосӣ гузаронида шуда буд. дар ин сезон Самеду дар дастаи каталонӣ 14 бозӣ гузаронида дар Ла Лига 3 паси головар додааст. Ваге бошад ҳамагӣ дар як бозии чемпионат иштирок карду халос. ҳимоятгари Барселона Жан-Клер Тодибо мехоҳад ояндаи худро дар муддати 15 рӯз ҳал кунад, хабар медиҳад Мундо Депортиво бо ссилкаи Элкуиб. бозингар аз Милан, Монако, Саутгемптон, Уотфорд ва Байер пешниҳод қабул кард. ба ғайр аз ин Манчестер Юнайтед ба Тодибо ҳавасманд шудааст. аз ҳама пешниҳоди хубро аз байни дастаҳо Милан ва Байер кардааст. хабар аст ки Барселона тайёраи Тодиборо сар диҳад ва нархи фурӯш метавонад 25 миллион евроро дар бар гирад. ба ғайр аз ин дастаи каталонӣ мехоҳад дар шартномаи ӯ опсияи баргашта харидро гузорад. Тодибо танҳо як маротиба дар ин сезон ба майдон баромадааст дар Ла Лига. ба ғайр аз ин ӯ дар Лигаи чемпионҳо бар зидди Интер пурра бозӣ гузаронд. бародарон, ба ҳамин видеои имрӯза тамом. Барселонаро дӯст доред ва ҳамеша бо канали Барса TG бошед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад GAYUROV. хай дар паноҳи Аллоҳ.